ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 18 феврал 2025 навор кардам бари шумо. Чӣ хеле ки дар обложкаи видео дидем бардоро 120 000 сомонӣ, яъне ки хона ҳаст, 3 дар хона, 17 сотиқи замин дора плюс и. Бардоро навор хуб мешава. лайкора мезанем, каналда подписатсия мекунем, касе ки нав омадаги. Барои реклама карда инами номерои моҳай метавонед муроҷиат кунем бардоро. дӯстони азиз, ҳама якка монда мақсад хона ва замин дар кура айни ҳол. Баъда хона дар кура мега мақсад ёки замин ай шаҳри Бохтар, ёки ноҳияи Вахш, совхози Вахш, Ҷиликӯл, аз ноҳияи Қубодиён, ёки аз ноҳияи шаҳри Туз, ноҳияи Қумсангир, ноҳияи Калғозобод. заминаш мақсад ай 8 сотиқ кам набошад мега. Ман мақсад заминхар ҳастам. Ина марҳамат, номерош омодагим, охираш 21 34, телефони дастиш ва 38 94 ватсапш ҳастай. замин дошта бошен зам бизанем. 1 миллион мегзарем бардоро. эълони 1 миллион ки акамо вақташ камтар буд. мақсад сарости ма навор кардааст, 28 сония аст бардоро ҳамин видеомон. мақсад хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Себистон. дӯстон, ана деҳаи Шаршар бинен чӣ хел деҳаш, мақсад номаш хуб аст. дӯстон, 3 комната дорад. аз ҳамин сабаб 17 сотиқи дигар плюс и 120 000 сомонӣ нархи хона мега бардоро. набинен ҳози айни ҳол мақсад 17 сотиқа 100 000 мехари, бо плюс и 3 дар хона дора. дар наздикиш мақсад билярд ҳам дора бардоро, ки билярд ҳавас дорем, билярд ҳам ҳаст, обу светш ҳаста бардоро. мақсад беморхона ҳам ҳаст, масҷид аст, мактаб наздик бардоро, магазин ҳам ҳастай. конкретни харидоро номерои ака 97 49 15 15 ватсап ва ҳам дастӣ дорад. 120 000 дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Себистон, деҳаи Шаршар. конкретни харидоро марҳамат кинен, занг бизанед када рафта хонаро як аз наздик боз бибинен. мавқутон шуда зангш бизанем. ба фикрам ки нархи охирш 120 2 миллион мегзарем бардоро. элон димонам коммент кардем ки аз шаҳри Бохтар, мақсад аз домои нав, яъне ки домое ки фарсуда набошад, хона мақсад пешкаш мамука. ина баҳри шумо видеош хати бардоро мондем. бинен хонара. хона фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, доми Ювар, доми 16 этажка. 16 этажка. ду комната дорад, 77 аз 150 метри квадрати, яъне ки қариб 78 метри квадрати. хона дар 12 ошёна ин ҳол қарор дорад. лифташ 100% кор мекунад. бина бардоро хонара ҳолат состояниаш ихтом баҳо буден. мақсад хуб, рақамон 97 60 68 63, телефони ватсапшон ҳаст ва ҳамдастӣ метавонад када прямой ёки мобигап қати аз шахсоне ки аз да шаҳри Русия айни ҳол қарор доранд, мобигап қати занг бизанем бардоро ёки ватсапшда бинависонед. хона бо тамоми шарту шароити зиндагӣ муҳайё кардагӣ. медорои бардор зиндагӣ мекунӣ. наздикишта мактаби рақами 6 ва литсеи 1 ҳастай. литсеи 1 ҳаст. бозори Калон, Садик, аптека, налок қариба, яъне марҳамат кинен мега акамон конкретни харидоро занг бизананд. боз аз номи канали Автотв ҳаси боша шумо да арзон мекунам. ета нашуд документош 100%. ман дилет дур нарава мақсад бардорҷон. нархи хонара 450 000 сомонӣ мега. ду комнатага 77 аз 150 метри квадрати. хитон медонӣ хеле квадратиш калонтарай. доми хубе бардоро. наздикишда тамоми чиз ҳастай. обу свет ҳаст. ина бинен. ҳолас шаҳр аёхи бардоро. дар шаҳри Бохтар, дар доми Ювар, 16 этажка, даму домои навай бардоро. харидори конкретни марҳамат кинен, дер намонед. 450 000 нархи хона. 3 миллион мегзарем дӯстон. эълони 3 миллион эълони хубай. мақсад видеош дарозтар буд, ма камтаракша давондам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, дар Ҷиликӯл, совхози Москва ёки деҳаи Отиноқ мега бардоро. хулас 5 комната дорад, 8 сотиқ. рақамон 007 22 19 92 и телефони дастиш 917 37 44 43. анаида боша ватсап. боз барои 5 хонаи дигар фундамент ҳастай. гирдаш маҳкам кардагӣ, дарвоза заягӣ бардоро, ҳуҷҷатош 100%. бинен 5 комната дора бо плюс и барои 5 комнатаи дигар
фундамент рехтаги баланд карда. Нашуд документу дили дурнаро наздикиш на мактабам аста, беморхонам ҳаст. Обша дисе бардор качайкай. Обш качайка. Ай хеле овам дора бардору. Наи эзем хонашай. Хуласи гап хона ҳамин хел састаянаш ҳамин гуна. Конкретни харидор боша агар марҳамат кина ҳавлиш 8 сотиқай. Гирдванаш маҳкам 400,000 нархи хонара мегад. Бинен агар маъқултон боша рафта як азази хонара бинен. Кат пат дора. Муомилаи хуб кунен шояд ки ба тамоми чиза чораш бита. Бинен ҳақ ҳамсоё зиндаи кисан. Инам хел гузариш ҳамияй. Хона ҳамин гуна. Марҳамат кунен бардор дер намонен 400,000 нархи хона. 4 миллион мегзарем дӯстон. Элони чормон чие? Боз як тагар квартира дар Хуҷанд. Квартира дар Хуҷанд дар 31 микрорайон, яъне ки як комната дорад дар якум ошиёна. Обши 35 метри квадратия, квадратша бигирам агар 35 метри квадрати. Ана рақаму 920 31 17 83. Телефони WhatsApp ҳам дасти. Хона дар ошиёна 1 май. Таъмираш навай. Нав таъмираш даге. Назди бозорча. Назди бозори Чумчоқ Арал. Ҳамиё хулас. Мактаб ва боғчаи кӯдаконам дорад. 230,000 нархи хона рафтесан. Як комната 35 метри квадрати. 5 миллион мегзарем дӯстон. Элони 5 миллион хонаи хуб дар Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, маҳаллаи Дарвоз. Бинен? Маҳаллаи Дарвоз 3 комната дорад. Обу свет ҳастай бардору, неки светча часпондагӣ нестанд. Аз ҳамин сабаб фанарни қатъӣ рӯшанӣ карда мақсад хонара сурат гирифтагиян. 3 комната дорад дар 9 ошиёна. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, маҳаллаи Дарвоз, 3 комната 9 ошиёна, 100 метри квадрати. Бинен? Хулас наметаждай. Рӯпарӯи спортзал. Новостройка, яъне хона новостройка. 360,000 сомонӣ нархи хонара мега. Айни ҳол як бардоро аз наздик рафта бинен, агар маъқултон боша. Обш мега пастяне. Мақсад свеч ҳам пастянен нагзарондаем. Хеле лампочка мондагӣ нестай. Марҳамат кунед харидори аниқ занг занен. Аз наздик бо мега гап мезанем карочи. 6 эълон мегзарем дӯстон. Элони 6 беҳад элони хубай. Фикр мекунем ки бисёриёда маъқул мешавад. Хона покизаи люксай чихе ки дестен. Квартираи фурӯшӣ, яъне қадар дар Хуҷанд дар 8 микрорайон дӯстон. 2 комнатаи дар 6 ошиёна айни ҳол қарор дорад. Лифт пиф ҳама кор мекунад. Хай 45 метри квадрати дорад дӯстон. Бинен 45 метри квадрати. Рақаму 929 00 00 28 WhatsApp. Хона дар бинои 6 ошиёна ага ҷойгирай. Таъмираш нави замонавӣ. Мактаби ба номи балоиқат ҳаст. Мактаби русиям ҳатто ҳастай. 305,000 сомонӣ нархи хонара мегад. Бинен 305,000 сомонӣ 2 комната ага. Хона дар 6 ошиёна 45 метри квадрати. Душавои шаби бародар зина кад мегирад карочи. 7 миллион мегзарем. Элони 7 боз квартира дар Хуҷанд иш бошад дар 33 микрорайонай. Бардоро и мақсад сурати худаш ҳам хеле гирифтага. Дар ҳақиқат хона хеле каҷала нестай. Чихе ки шумо дар навориден хона хеле каҷ метавад. Хона ростай. 2 комната дорад дар 4 ошиёна. Обши 48 метри квадрати. Ана 48 метри квадрати. 300,000 нархи хона рафтесай. Рақаму 927 90 42 27. Анайда бошед. Телефони WhatsApp ҳам дастиша метавонед када як занг зада алоқа кунед, рафта як азазӣ бибинен. Мактаб ба ном мактаби рақами 13 ҳастай. Садикам ҳастай. Бо мебел ҳамаш катун метабардора корчи. Марҳамат кунед, занг бизанед када. Шояд ки муомила кунед боз. 8 миллион мегзарем. Боз квартира дар ноҳияи Турсунзода. Бинен дар 3 микрорайон. Як комната дорад дар 3 ошиёна 50 метри квадрати. Бардоро хона пок гизанам хеле люкс кардагӣ.
фақат медрои зиндагӣ мекунӣ бардор. Не коридор чашай бардоро. Хулас 1 комнатай. Обш 50 метри квадрат 275,000 сомонӣ. Агар дар нархаш ба арза бардоро нашоти ҳамин хона фикри ақидаи худтона дар комент бинависонед. На танҳо фикри ақида дошта бошен хона бошин, инам хеле чизе ки ҳаст мақсад равон кунен. мисли ҳамисона мегирам, эълонаш мекунам, савдош мекунем. Хулас стоматологиям ҳастай. бахшиш забонам камтар каҷилашид. наҳум эълон мегзарем дӯстон. эълон наҳмон боз квартира дар наҳояи Тарсунзода анаиш бошад дар якум микрорайон бардоро. иш 2 комната агай. иш дар 4 этажай. дар 4 ошёна, яъне 52 метри квадратӣ. хона худаш дар бинои 4 ошёна агай бо таъмир нави замонави, яъне ки евроремонт кардагӣ. наздикишта мактаб, кӯдакистон, кохи нурам ҳастай, стадионам ҳастай. ҷош беҳад ҷои хубай. 52 метри квадратӣ 298,000 сомонӣ, яъне ки 10,000 кам 300,000 сомонӣ. рақам охир 35 ватсап аст ба 880 сар мешавад. 15 занг бизанед када ҳамин домаи карочи. даҳум эълон мегзарем. эълон даҳумон боз яктага хонаи заминӣ. имена дар бораи ҳамин хона бардоро фикри ақидатона бинависонен. 3 комнатай 3.5 сотиқ замин дорад. бинен дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. аниқтарш бигем агар бардоро номерои акада хатушта занг бизанен. рақамош 873 20 20 07 ватсап аст, метавонед ки занг бизанед. хона дар маҳаллаи Гулбатта 4 дар поёни Корбонай. хона 3 комнатагаа бардор. кухни ва душавои ҳам дорад. муомила дорад конкретни харидорода. марҳамат акада занг бизанед. дӯстон азиз, расидем ба анҷоми барнома. якдонаи лайкчаи бесмо фаромӯш намекунем. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. дар ҳамин канал ҳатман подписатсия кунед. дар бораи ҳамин хонаҳо фикри ақидаи худтона бинависонед. то ҳадди имкон мақсад хонаи арзон пешкаштон мекунам. барои реклама метавонед ки ба номерои мо муроҷиат кунед. ватсап аст, телеграм. дар норҳои оянда мисли ҳамин инсонҳо мегирам хона бошин, замини шуморо эълон мекунам. ташаккур то ҳамида бо мо будед. яъне ки навори маро тамошо кардед. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда. худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо бардоро.